соат дар пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия-Плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеои дар фейсбуки радио низ дида бошед. самбокорони тоҷик Акмалиддин Каримов ва Хушқадам Хусравов дар даври ниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ки дар Ташкент ҷараён дорад роҳ ёфтанд. Акмалиддин Каримов дар даври ниҳоӣ бо варзишгари рус Саян Хартек ва Хушқадам Хусравов бо намояндаи Қазоқистон Жана Ниедроҳат қувваозмоӣ мекунанд. фонди ҷоизавии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо бо $231,000 ташкил медиҳад. барандагони медали тилло 4000, медали нуқра 3 ва барандагони медали биринҷӣ $2000 амрикои ҷоиза мегиранд. сокинони кишвар аз болоравии қимати нақлиёти ҷамъиётӣ ба хашм омаданд. сокинон мегӯянд чаро дар ин самт маоши мардум ба назар гирифта намешавад, дар ҳоле ки нархи маводи ғизоӣ ҳамарӯза боло меравад. онҳо инчунин аз фиребу беодобии пулчинҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ва ронандагон дар бораи номураттаб будани реҷаи хатсайрҳо дар пойтахт ва дар соатҳои серкор будани нақлиёт шикоят кардаанд. нуқтаҳои фурӯши гази табиӣ ки то соли 2012 дар Тоҷикистон амал мекарданд аз ҷониби соҳибкорони ҷудогона таъмиру барқарор мешаванд, гуфтанд ба Азия-Плюс дар яке аз ниҳодҳои масъули ин соҳа. ба гуфтаи манбаъ, инҷо танҳо сари гирифтани ҳуҷҷатҳои иҷозатномавӣ сухан меравад ки набояд мушкил бошад, зеро худи ҳукумат ба барқарор шудани ин гуна нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ манфиатдор мебошад. ҳоло ширкати алюминии тоҷик ва баъзе корхонаҳои ҷумҳурӣ бо нархи қобили қабул ё худ $120 барои 1000 метри мукаб бо гази табиӣ аз Узбекистон таъмин мегарданд. манбаъ оғози фаъолияти нуқтаҳои фурӯши гази табииро аз аввалияи соли оянда аз эҳтимол дор намедонад. бино ба маълумоти оморӣ, то қатъи интиқоли гази табиӣ аз Узбекистон 10 сол пеш дар ҳудуди Тоҷикистон 53 нуқтаи фурӯши гази табиӣ аз ҷумла 30 адад чунин нуқтаҳо танҳо дар Душанбе амал мекарданд. гурӯҳи расонаҳои Азия-Плюс санаи 11 декабр дар Душанбе ҷоизаи мусиқавии таронаро дойр менамояд. чунин як ҷоиза супории дигарро радиои Азия-Плюс дар соли 2003 бо номи суруди сол баргузор карда буд ки бори аввал дар таърихи кишвар буд. ҷоиза супории навбатӣ ба хотири 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурӣ ва 25-солагии фаъолияти Азия-Плюс ташкил гардидааст. ба сифати шарики генералии маросим, Орион банк яке аз бузургтарин банкҳои мамлакат ва шарики расмӣ ширкати мармарӣ баромад мекунанд. ҷоизаи мусиқавӣ Tarona Music Award 2021 дар саҳнаи кохи суруш дойр мегардад. дар саҳна ситораҳои дурахшони эстрадаи тоҷик ки таронаҳои сурудаашонро шунавандагони радиои Азия-Плюс дӯст доштанд ва барандаи ҷоизаҳои озмун гардиданд баромад хоҳанд кард. аз 16 то 18 ноябр дар Душанбе гастроли театри овозадории лухтаки Россия ба номи Сергей Образцов дойр мегардад. спектаклҳо дар доираи сафарҳо бахшида ба 90-умин солгарди театр ба саҳна гузошта мешаванд. лоиҳаи мазкур аз ҷониби Росконцерт ва дастгирии Вазорати фарҳанги Россияву Тоҷикистон инчунин дар ҳамкорӣ бо Россотрудничество татбиқ мегарданд. спектаклҳои концерти бошукӯҳ Бобои барфӣ ва Али Бобо ва Чил Роҳзан дар толори театрҳои ҷавонон ва театри опера ва балет пешкаши тамошобинон карда мешаванд. фардо дар наврӯзгоҳи пойтахт бахшида ба 80-умин солгарди паради Москва мусобиқаи дави дӯстии Россияву Тоҷикистон ба масофаи 10 километр баргузор мегардад. барои иштирок дар мусобиқаи мазкур хоҳишмандонро мебояд сабти ном шаванд. барои иштирок дар ин пойгаҳ 60 нафар сокинони аз 18 сола боло иҷозат дода мешаванд. ҳуҷҷатҳо имрӯз то соати 18 бо суроғаи шаҳри Душанбе кӯчаи Академико Раҷабово қабул карда шуданд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия-Плюс. шуморо бо хабарҳои дигар дар рӯзҳои дигар ошно хоҳем кард.